Кто-то сказал, у тебя даже диплома нет. Братишка, когда голова работает, диплом нахуй не нужен. Бачаҳо, ман дига наметавонам ки шаҳрра нигоҳ кунам. Қувваи пештараи ман нест. Худтон шоҳидем ки ман чӣ хе ҳамаро ёрдам медодам, чӣ хе ҳамаро контрол мекардам. Не ки ман мерам, ман мерам, ҷои мада ина меоместанд. Хушрӯ шаҳрра нигоҳ кунем, фаҳмидем? Як нафар нон дошт, аммо бинаво дандон надошт. Он яке бечора дандон дошт, аммо нон надошт. Эй мухлисони варзиш, имконияти худро дар 1xBet аз даст надиҳед. Регистратсия дар чанд дақиқа, пардохтҳои зуд ва имконияти пур кардани суратҳисоб дар як лаҳза. Илова бар ин, мо ба шумо бонуси олӣ дорем: $100 бо промокоди ҳазл. 1xBet, ки дар он ҳар як шарт як шитоби бузурги адреналин ва бурдҳои калон аст. Ба пеш, ба ғалаба. Ссылка дар комментария. Ана бачаи очаш, ана сарви хиромона би, ана дар тобистон хоб рафтагӣ, дар зимистон кори зимистона би. Паррандаҳои пулдор ҳама рафт, паррандаҳои бепул монданд. Салом алейкум бачаҳо, ҳама каса хубе? Тинҷи хел ашид дар инстаграм видео нафиридем, ана блогерӣ кардем ки нашид. Ина 6-7 моҳе ки дар Россия муҳоҷирати меҳнатӣ дорем, кор кардем, хай чӣ кунем, наҷиқидем, лайкаву комментария накардем ки морам блог дошем, популяр мешем, на ин стройка дар кор накунем. Леки ба як мард 40 ҳунар камай. Тоҷикистон ба пеш, зинда бош. Ҳа, Мусоева, ҳисобота ку як бугу, охи охири кор омад уже. Мо ҳам буд чӣ дестаина. Чӣ гап расиста? Дар корхона чӣ намерасад, чӣ расид? Раис, ҳамаи корора буд кадаем, чизе ки буд фурӯхтаем, ойликошонам додаем, як хелоша отпуска рӯй кадаем. Беҳтарин ку, ҳама отпуск рафта боша, мо чӣ гуноҳ дорем? Як дача гирем, равем хушрӯ шинем. Ба шумо оила дорем ку, кати оилатон равем. Охи ӯ намерава. Рӯи хата бидал чӣ? А бачаи курткара куҷо гирифтӣ? На харидам курткара. Адресоша бугу, мо омрем бигирем. Салом алейкум. Ва алейкум. Тинч, хуб, саломатӣ, Шоҳҷон, чӣ хеле? Курткачои нав, Хушаҷон, куртката наметинам қишлоқ ҳамсоя да ту як я мерам ним соата сразу меом. Тез да меёриш? Тез да меёрам, тез да. Мерам дар ин маъракара мегзаронам. Просто о арӯсум ҳамҷадай фахр кунам, брат. Шоҳҷон? Зебидая. Зебидая. Ним соат да меом. Давай. Хай майли, Хушаҷон, ман бурам ки хонада камтар корай, ба дертарак меом мебинам. Хоб, давай, брат. Баъди 8 соат. Э, бача, ҳолиам наёмад. Баъди 50 сол. Ҳолиам наёмада. Аҳ, гнида. Овардемаш. Шарт набуд хона бирай бизикнӣ. Бародар дар барамбошӣ, бародар дар барамбошӣ нест. Например, чанд қабл, чанд сол пеш дар ҳамин авлод 5-6 дар 5-6 та мусаффед буд ва кадоме туй мекард, дар ҷои касе зан мегирифт, баъд дар ҷои ман ханам хеле чӣ мекардам, гуфтам ман чӣ мегӯям, гуфтам баъди ития, баъди очетия, баъди ин аватия, гуфтам хеле чӣ мекардам. А о ду чӣ мондагия, чӣ мо се чӣ мондагия намедонам, дигаам фаҳшона партофтагиян, дига намекунам хеле, барое ки дар ҷои баъд ҷиноза мешид, кадоме мемурдак, ба ман ранги хичо мекардам, гуфтам баъди ития, баъди ин аватия, баъди очетия, хита, гуфтам хеле чӣ мекардам, дига намекунам ҳамин коршуна. То есть ты мне сейчас хочешь сказать, что таджикский язык так просто выучить? Да, таджикский правда очень простой язык. Тогда почему я живу целый год в Таджикистане и еще нифига его не выучил? Этого я уже не знаю, это твои уж проблемы. Фу. Чем докажешь, что он такой простой? Да чем угодно смогу доказать. Хорошо, а как тогда будет «как ты»? Чё кади? Ты где? Чё кади? Во сколько выходишь? Чё кади? С чем занимаешься? Чё кади? Что нового? Чё кади? Блин, в натуре, да, какой-то слишком простой язык у вас. Ну вот видишь, больше таких глупых вопросов не задавай. А сейчас хайдавша, блин, нахуй. Чала, заходи! Аруси рашкини? Кадом? Кадагим чалара безур кадагим. Духтарак, мошинту надидам, уқа чизи кинам набдай, топагара 100% мекунам этун. Метоне номерету натин? А, чтобы занг зани? Ха? Малози. Ин духтар чӣ кор мекуна номерота? Ин духтар изо наметаши, зан дора. Брайсу? Бросу? Ҳа, сарка, сарка клиентои мара. Ба ин аҳвол ба ма чӣ қадр пул кор кунам охи? Ман чӣ намедонам, ин кор нашуд. Кори дига биё. Бандита бераҳма. Ози сразу укола мекунем, тамом дардш мемонад. Ҳм, ябора чош нагирифтӣ? Э зана ғалонати рашкта парто ин поча и сага газда, э саг почаша газда моз мембраганем ба ман. Ба именно ту бояд ёрдамаш бидӣ? Охи э занак, ман духтурум, имрӯз маем дежурный, дига ҳеч ка нест. Ман намедонам, ин корот намеша, кор далишк. Биё, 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 биё. Камтарак иси, иси, иси. Ҳа, умница, умница. Ақиб омадам, гия. Ҳа, бо чӣ духтарака умница, умница кадаштай? Бира боя бира дузориш ку? Занак, охи, о ма парковщикам, охи, мара ёрдам нестам ки ҷо кунахча иҷа. Э, ҳичи намедонам, ин кортам нашид. Всё. Э! Картонта бардор. Э, бия ки бе ҳами картон кунем, ша? Як, ду, се, чор. Ин очама душанбе мерава, нигоҳ кунед чӣ гирифта. И калчо. Ё чан оча? И шира. Ин айд адахтаи қуртора мебарӣ. Ман ёра мефурӯхтам охи. Донаш даҳсмина. И дуға ё ча? Ина ё чия? Дар душанбе помидор нест ча? Не, дар душанбе. Душанбе дар нест помидор. Ин амиё чиз эё ча? Спасибо за просмотр и дальше ба тоҷикӣ мегӯем подписаться кунед, занҷироқа биҷиқену нарчилика бардорем. 361 волта, райдер ванилем подарка да дуруни торта. Басои бузбала, баробари гӯш кардани раб наҷум ба кала. Адреналин дамази сарам, баробари задани бигма.